дар ҷамоати деҳоти Сабои ноҳияи Шаҳринав ба истиснои 2 хоҷагии зотпарварӣ ва 236 хоҷагии деҳқонии инфиродӣ таъсис дода шудааст. барои омодани чунин тарзи фаъолияти кишоварзон дар самаранок истифода намудани замин манфиатнок мебошад. имрӯзҳо аз омадани боду ҳавои мусоид дар ҳамаи хоҷагиҳои хурду миёнаи тобеи ҷамоат кишти баҳорӣ муташаккилона ҷараён дорад. кишоварзон дар асоси дастуру супоришҳои ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон дар минтақа майдонҳои кишти пахтаро зиёд менамоянд. асосан дар ҳудуди ҷамоат деҳқони мо бо сабзавот, коридани сабзавот аз он ҷумла пиёз, картошка, сабзӣ машғул мебошанд. имсол деҳқонони ҳудуди ҷамоати деҳоти Сабо тасмим гирифтанд ки дар асоси дастуру супоришҳои асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ пешвои муаззами мо кишти пахтаро зиёд намоем. назар ба соли гузашта ки мо соли гузашта дар ҳудуди ҷамоат 40 гектар пахта кишт карда будем, имсол тасмим гирифтем кишти пахтаро ба 80 гектар расонем ва дар асоси дастуру супоришҳои президенти ҷумҳуриямон барои таъмини амнияти озуқавории кишвар мо ҳаракат мекунем бозорҳои дохилӣ ва хориҷиро бо маҳсулотҳои тару тозаи деҳқонони ҳудуди ҷамоат таъмин намоем. соҳаи пахтакорӣ ба рушди саноати сабук, содироти маҳсулот ва бо ҷойи кор таъмин намудани аҳолӣ мусоидат менамояд. ин мавзӯъ дар паёми навбатии президенти кишвар таҳлили ҳамаҷониба ёфта, дар навбати худ дастур дода шуд ки вобаста ба шароити иқлим ва имкониятҳои истеҳсолии ҳар як минтақаи мамлакат ҷиҳати мунтазам зиёд намудани масоати заминҳои кишти пахта, баланд бардоштани ҳосилнокӣ ва ба ин васила зиёд кардани ҳаҷми истеҳсолии он тадбирҳои иловагӣ андешанд. кишоварзони ноҳияи Шаҳринав дастуру ҳидоятҳои сарвари давлатро сармашқи кори худ дониста майдони кишти пахтаро нисбати соли гузашта афзун намуданд. пахтакорӣ сар кардем. дар рӯзи аввал 20 гектар кишт кардем. мана имрӯз рӯзи дуюм кишт мебошад. худо хоҳ ҳаракат бекунем ки дар рӯзҳои наздик кишти пахтаро ба анҷом расонем. назар ба соли гузашта 30 гектар зиёд пахта кишт мекунем. кӯшиш мекунем ки дар таъмини амнияти озуқавории кишвар ҳиссаи худро гузорему бозори дохилии худамонро пур кунем. дар ноҳияи Шаҳринав бо мақсади таъмини бозори истеъмолӣ масъулин сол то сол масоати заминҳои киштро афзун мегардонад ва кӯшиш мекунанд ҳамеша бозорҳои маҳалливу шаҳру ноҳияҳои наздик ва пойтахтро бо маҳсулотҳои тару тоза таъмин намоянд.